Хачхе бодринга ой канаша медонена. Ҳамин таш бизанам бӯй меша. Ва ман хе бодринга обожаю, знаете. Ман яхе барои бодринга мурдаким, ба номи Алло, ман хе нағз ки яхе бодринга буша фаҳм хид мекунам чи хеле, ба номи Худо. Вами в огурцы хорошо разбираюсь. Ма обычно магазин Пайкар харид мекунам. Усутари чордомайку. Ганда бодринго бумаза. Ма ганда, ма ами любой же бодринг гирмада, махул мешада. Ну, кроме. Вот. Ма обычно бодринг мехӯрам. Бо ҷугори чеку банкаги. Мухале.